Авранги Хусравӣ. Авранги Хусравӣ оинаи санъати олимазмуни халқи тоҷик. Авранги Хусравӣ мубаллиғи суруду оҳангҳои диловези классикӣ. Авранги Хусравӣ баёнгари зиндагиномаи олимони санъатшинос ва ҳунармандони бузурги орёи нажод. идомаи гуфторҳои радиои Фарҳанг. Салом шунавандагони азиз, дар мавз барномаи Авранги Хусравӣ. шунавандагони азиз, гуфтори имрӯзаи мо ба рӯзи фалак бахшида мешавад. халқ сарчашмадори илму адаб ва ихтироот аст. аз оғози дунё то имрӯз дар байни мардум шахсоне ёфт мешаванд, ки ақли даррок ва завқу истеъдоди баланду фавқулодда доранд ва ҳамаи дастовардҳои олами ҳунар ба ин шахсони эҷодкор вобаста аст. санъати фалаксароии мо тоҷикон ҳам асосгузорону сарчашмадорон дорад, вале номи он эҷодкорони нодиракор ва бузург дар таърих намондааст. муҳаққиқон жанри фалаксароиро ба чанд гурӯҳ ҷудо карданд ва ҳамаи сурудҳои дар силсилаи фалакхондашаванда хусусиятҳои хоси худро доранд. дар онҳо шодию хурсандӣ, орзую омол, ишқу дард, зебоиҳои табиат ва ҳикмати зиндагонӣ аз таваллуд то марг тавсиф шуда дард шудааст. маъмултарин шакли шеърӣ дар жанри фалак истифодашаванда рӯбоӣ ва дубайтиҳои халқӣ аст. ин шаклҳои шеърӣ ҳам маҳсули завқу истеъдоди шоирони хушбин, мушоҳидакор ва соҳибистеъдоди халқӣ аст. барои мисол ба рӯбоиҳои поён таваҷҷӯҳ кунед. чӣ қадар самимият, лутф, садоқат ва хушхаёлӣ дар онҳо ҷой дорад. дилдор маро гуфт чаро ғамгинӣ, дар банди кадом дилбараки ширинӣ. баргаштаму оина ба дасташ додам, гуфтам ки дар оина киро мебинӣ. ва ё бозо ки равем аз ин вилоят ману ту дасти мана бигиру ман домани ту. ҷое биравем ки ҳарду бемор шавем, ту аз ғами бекасию ман аз ғами ту. шунавандагони азиз, мазмун ва моҳияти рӯбоӣ ва дубайтиҳои халқиро оҳангҳои фалакӣ ба таври бояду шояд ифода карданд. хушбахтона бо ҷидду ҷаҳд ва фидокориҳои ҳофизони халқӣ ин жанр аз насл ба насл, аз устод ба шогирд гузашта то замони мо расидааст. баъди соҳибистиқлол шудани Тоҷикистон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба рушди санъати миллӣ аз ҷумла фалак ҳам эътибори махсус дод. ансамбли давлатии фалаки кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. имрӯз ҳунармандони ин гурӯҳи эҷодӣ дар тарғиби сурудҳои фалакӣ ҳиссаи арзанда гузошта истодаанд. میراثی عزیزی یه رفتگانم همه از عمر به عمر یه نردبانم همه
خون زمین در خون زمین برای نان خورشید یه یارانی عزیز یه مهمانم همه یاران عزیز یه مهمانم همه шунавандагони азиз, мо доир ба аҳамият ва хусусиятҳои жанри фалак бо раиси иттифоқи композиторони Тоҷикистон Амирбек Мӯсоев суҳбате доштем. Биёед ҳоло он суҳбатро бо ҳам шунавем.
азиз, ба даргоҳи радиои Фарҳанг ба барномаи мо хуш омадед. Барномае ки Авранги Хусравӣ ном дорад, хуш омадед. Ва дар ҳақиқат мо аз дидори шумо шодем. Ва коре ки шумо ва ҳампешагони шумо оҳангсозону ҳунармандони тоҷик дар густариши фарҳанги миллии мо тарғиби суруду оҳангҳои тоҷик мекунанд, кори таърихист, кори бемонанд аст ва мо ҳамаи шумо сипосгузорем. Устод азиз, гузашта аз ин ман шумо ва дар шахсияти шумо тамоми ҳунармандон, оҳангсозон, сарояндагони тоҷикро бо ҷашни хуҷастаи фалак табрик мегӯям. Бисёр мехоҳам ки сурудҳои шумо мин баъдам осмонӣ бошад, ҷаҳонгир бошад ва тарғибгари истиқлоли Тоҷикистони муқаддас, тарғибгари фарҳанги оламшумули тоҷикӣ бошад. Ва ман бисёр мехостам шумо лутфан чанд сухан доир ба арзиши фалаки тоҷикӣ мегуфтед. ташаккури зиёд. аввало ин ки боиси хушнудӣ аст дар даврони истиқлолият якчанд намунаҳои жанри мусиқии суннатӣ аз ҷумла шашмақом ва фалак гирифтани мақоми давлатӣ дар даврони соҳиби истиқлолӣ ин як падидаи хеле бузург аст. мо орзу мекардем устод азиз. Бале, мо орзу мекардем. бале, чӣ хеле ки шумо огаҳ ҳастед, ин идҳои бузурги хоси миллӣ дар жанри мусиқии миллӣ ва суннатӣ, яъне шашмақом ин рӯзи 12 май, фалак рӯзи 10 май октябр, ки рӯзҳои ба шумор мондааст ки рӯзи фалакро мо якҷоя қайд мекунем. бояд бигӯям ки алал хусус омӯзиш ва пажӯҳиши фалак албатта то давраи моя, то давраи соҳиб истиқлолия, гӯям ки то даврони шӯравӣ, яъне ки ба тарзи мисли шашмақом аз устоду шогирд, яъне ин намунаҳои хониш боқӣ монда то имрӯз омад. ва баъди омӯзиши устоду шогирд аз даҳон ба даҳон, аз иҷро ба иҷро, аз навохтан ба навохтан ва имрӯзҳо хусусан шукронаи истиқлоли ватан ки дар ин давра бисёр намунаҳои хеле зиёд, яъне ба таври адвор, яъне нота аз тарафи композиторон, аз тарафи бастакори суннатӣ, яъне ки маҷмӯъу китобҳои хеле зиёд чоп гардиданд ки оҳиста оҳиста, яъне ки мақоми манзарати худро боз низ пурратар карда истодааст. шумо медонед ки фалак ин худаш само ҳаст. шумо медонед ки фалак ин як мусиқии беолоише, ки як мусиқие ки бисёр самимие, ки яке дар минтақаҳои бузурги кӯҳистони мо, аз ҷумла Бадахшон, аз ҷумла минтақаҳои тамоми шаҳру ноҳияи Кӯлоб, яъне қисмати Хатлонзамин, Мастчои Кӯҳӣ, Дарвоз, дар ҳамаи ин ҷоҳо иҷро шуда ва намунаҳои сабтҳои гуногунро дар бар мегирад. аслан хиради фалаку фалакхонӣ дар ҳамун иҷроиши озоди иҷрокунандагоне ки дар ҳамин минтақаҳое ки ман номбар кардам, онҳо эҷоди даҳонӣ мебошад, эҷоди худи ҳамун намунаҳо мешавад ки ҳоло баъдан мо дар ҷои устодони бузург гап мезанем. ва бояд бигӯям ки намунаҳои фалаки Дарвоз, Акашариф Ҷураев, Абдулло Назрӣ, фалакҳои зиёди шаҳру ноҳияҳои мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки дар ҳар як ноҳия фалакхонии алоҳида ҳаст, мактабҳои бузурги фалакхонии Гулчеҳра Содиқова, Одина Ҳошим, Сафар Мурод ва садҳо нафари дигар ҳастанд ки инҳо аллакай ҳамчун мактаби фалакхонӣ инҳо як намунаи хубро пешкаш намуданд. албатта мо метавонем бисёр намунаҳои зиёди фалакхониро яъне пеши назар орем, ки масалан бисёр намунаҳои фалаки роғӣ ҳаст, ки фалаки роғӣ ин силсила ҳаст, чандин намунаҳо ҳаст, фалаки ғарибӣ ҳаст, яъне ки фалаки гӯем ки минтақаҳое ки мо гуфтем ҳатто ки дар ҳамин Мастчоҳ яъне пайдо гардид. агар ки шумо огаҳ бошед, дар намунаи бори аввал 2004 фестивали симпозиум ва фестивали байналмилалии фалак баргузор гардид, ки дар филармонии давлатии Тоҷикистон муддати 4 рӯз, ва дар унҷо ҳамаи намунаҳои фалакхонии минтақаҳои Тоҷикистон ҷамъ омаданд ва дар ин ҳамоиш баромадҳои худро карданд. мо метавонем гӯем ки бисёр намунаҳои фалакхонии хуби Давлатманд Холов аст, ине ки оилавишон ҳаст. ва дар намунаи корҳои назаррасе ки аз ҷиҳати мусиқии суннатии фалак олимони мо, композиторони мо хеле корҳои назаррас карданд ва дар ҳамун гулчини аз гулзоли фалак бори аввал дар иҷрои ба нота гирифтани Барнис Қобилова
Фароғат Азизӣ, Фато Одина, Хайрулло Абдуллоев, чандин нафарҳои дигар, яъне ки дар ин гулчини агар шумо як китоби бисёр зебо ҳаст аз тарафи коргузории Швейтсария чоп шудагӣ ва дар ҳамин ҷо намунаҳои тамоми фалак дар ҳамин маҷмӯа шомил гардидааст. Дар ин давра челе гуфтем Фароғат Азизӣ, Қурбони Қурбониён, дар ин ҷо оҳангсозони мо гӯем ки як чанд намунаи фалаки устод Одина Ҳошима ба нота гирифта ин Талаб Сатторов бисёр намунаи хуб пешкаш карда. Ва билохир мавзӯе ки имрӯз мо ҳамчун композитор, ҳамчун дирижёр, ҳамчун навозанда дар ин мавзӯъ суҳбат карда истодем ва бояд бигӯям ки яъне композиторони мо ба жанри фалак ҳам корҳои эҷодии назаррас анҷом доданд. Ташаккур устод азиз, ман аз шумо сипосгузорам ва дар ҳақиқат шумо бисёр ба мо зикр кардед ки фалак мусиқии осмонист. Бале. Лекин реша дар замин дорад. Мусиқии осмонӣ ки реша дар замин дорад, яъне чӣ гуфта мегӯем, чӣ маъно дорад? Агар тафсир кунем, агар сарчашмаи пайдоиши фалак дили инсон, ақли инсон, сиришти маърифати инсон, бале, бошад. Ана ҳамин чиз водор кард ки фалак бемарг бошад, фалак зинда монад. Бале. Шумо гуфтед ки аз забон ба забон гузашт, аз устод ба шогирд гузашт ва дар ҳақиқат ҳамин хел. Баъд ман бисёр мехостам устод азиз, шумо ки аҳли дил ҳастед, эҷодкори бузург ҳастед, касе ки бо мусиқӣ сару кор дорад, ҳассостарин дил дорад. Касе ки бо мусиқӣ сару кор дорад, рӯҳи бисёр баланд дорад. Ҳамин вазъияте ки имрӯза, масалан тарғиби имрӯзаи фалак, оё шуморо ҳамчун сарвари оҳангсозони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун як эҷодкоре ки дар ҳақиқат шумо инсони нодир ҳастед, инсон эҷодкори бузург ҳастед, қонеъ мекунад устод? суол бисёр суоли барои ман шахсан бузург аст, бисёр суоли ба маврид аст. чӣ хеле ки дар оғози суҳбатамон гуфтем, албатта ҳоло фалак, яъне ҳамин жанри бузурги суннатии фалак ҳоло то ба имрӯз ҳамчун эҳтиромона, ҳамчун устодона, ҳамчун як оҳангсоз иброз медорам ки пурра тадқиқот мисли шашмақом ҳоло пурра нашудааст. ин чизе ки аён аст. ин якум дараҷа. албатта корҳои назаррас шуда истодааст ва ман боварии комил дорам ки композиторони мо, мусиқишиносони мо, бастакорони суннатии мо ва он нафароне ки ба ҳамин мусиқӣ гӯем ки осмонию заминӣ сару кор доранд, ба ҳамин мусиқии бузурге ки ҳаст ки бо маърифати баланд, бо маърифати озод, бо як дили ҳассос ҳамин мусиқиро ҳис мекунанд. фарёд аст аз фалак, фарёд аст аз осмон, фарёд аст аз зиндагӣ, фарёд аст кирду кору бори ҳаёт ва бояд ки дар оянда мо якҷоя шуда ҳамин жанри суннатии фалакро мисли шашмақом бояд ҳаматарафа талош варзем ва ҳамчун илман ва ҳамчун намунаи адвории тадқиқотӣ тасдиқ ва аён гардонем ки яъне ки ҳамин омӯзиши мусиқии суннатии фалак дар тамоми мактабҳои мусиқӣ, омӯзишгоҳҳои мусиқию коллеҷҳои махсуси мусиқии миёна, интернатҳо, донишкадаи санъат ва консерваторияи миллӣ мисли шашмақом чӣ гуна имрӯза яъне ба пуррагӣ омӯзонда мешавад, фалакам ҳамин чиз бояд ҳамин тавр яъне ки омӯзонда шавад. шумо суҳбати моро бо раиси иттифоқи композиторони Тоҷикистон Амирбек Мусоев шунида истодед. ин мақсади аз ҳама асосӣ аст ки ин фикрро на ин ки ман як танҳо ман иброз медорам, балки чандин нафарои дигар ҳастанд ки метавонанд ҳамин гуна ақидарашонро мустаҳкам пешниҳод намоянд. Дуруст. суоли шумо боз як пуррагиаш ман мекунам дар ҳамин аст ки ҳамин суоли шумое ки яъне ки бубинед ки шашмақом яъне ки пурра ҳам аз рӯи адвор, ҳам аз рӯи устод ва шогирдӣ як риштаи муайянро дорад. Дуруст. як зинаи илман ба қувватеро дорад ки ӯ метавонад дигар шуда наметавонад ва тағйир дода намешавад. ва ҳоло дар ин поя, дар ин суоли шумо ана ҳамун чизе ки иброз доштед, ин метавонад ки як муддати 5 сол 6 соли дигар пурра омӯхта, омӯзонида, тадқиқоти илмӣ пурра карда ва мисли шашмақом ҷорӣ карда шавад ки анами омӯзиш бояд ҳамин гуна бошад. ман бояд бигӯям ки композиторони мо дар соҳаи худашон, дар соҳаи эҷод, дар пояи жанри ҳамин мусиқии суннатии фалак асарҳои бисёр офариданд
ки бисёр намунаш метавонад ки як шохаи ҳамин омӯзиши мусиқии суннатии фалак, яъне ки як бахши композиторӣ алоҳида шавад. Чӣ гуна? Масалан, зинаи якум агар бошад ки чӣ ҳаст фалак, чӣ ҳаст жанри фалак, мусиқии суннатии фалак, аз куҷо пайдоиш, аз куҷо вай, чӣ гуна дар даври якум омӯзонда мешавад, даври дуюм чӣ гуна аст, даври сеюм чӣ гуна аст ва даври чорум ё ки намедонам панҷум ё сеюм ашъори офаридаи эҷоди композиторони тоҷик, ҳоли ман мисолҳои равшан мебарам, дар ҳамин китоб, дар ҳамин омӯзиш, дар ҳамин тадқиқот ҷорӣ карда шавад. Чӣ гуна? Гӯем ки Фато Одинаев манам алака нависад фалак барои думра ва оркестри симфонӣ навиштааст, барои масалан худи оркестри симфонӣ, барои рубоб чандин намуна ҳаст ки иҷро мешавад. Ё ки гӯем ки Талаб Сатторов дар оратория балет навиштааст ки фарёди дуриҳо дар унҷа фалака истифода бурдааст, жанри фалака чандин овоза дар иҷрои хор ҳамсароён. Ё ки гӯем ки Хайрулло Абдуллоев фалак бо уфараш нависондааст дар иҷрои Дона Баҳромов. Шумо метавонед мисол биёред, пахш кунед ҳамин гуфтагӯи мана. Ё ки гӯед ки домило масъалаи фалак бо уфараш дар иҷрои шеъри халқӣ, дар иҷрои Дона Баҳром, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон. Ин гуна намунаҳо хеле аст. Ё ки гӯем ки ёди ватан, шеъри Низом Қосим, оҳанги банда пурра дар ҳамин пояи мусиқии фалак ман эҷод кардам ки дар иҷрои Мастони Эргашев бо ҳамовозии оркестри созҳои халқӣ. Ин гуна намунаҳо хеле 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 зиёд аст. Баъд Қурбониён барои думра ва фортепиано, барои думра ансамбл як силсила оҳангҳо эҷод кардааст ки пурра бар пояи жанри фалак аст. Устод Давлатманд Холов, Гулчеҳра Содиқова ки намунаҳои адвори нотавӣ аллакай дар ҳамон гулчини аз гулзори фалак ва дар китоби Саъдулло Каримов ки ҳамчун муҳарриру ҳамчун тартибдиҳанда низ пешкаш гардидааст. Ташаккур устод азиз, ман аз шумо сипосгузорам ва барои тақвияти фикри шумо як шоҳобайт аз Мавлоно мехонам. Мегӯянд ки машварат карҳо ба сомон кард, ҳар чӣ душвор буд осон кард. Афарин. ин дар ҳақиқат ҳамин аст. Вақте ки масалан фалаксароён бо шумо, бо аҳли эҷоди иттифоқи композиторон ҳамкорӣ мекунанд, ман аминам ки он чӣ ки шумо гуфтед амалӣ мешавад. Ва вақте ки ҳамин орзуҳои шумо амалӣ шуд, ин далели он аст ки дигар фалак ҳамчун як мусиқии миллии мо дар як пояе меистад ки ҷаҳониён онро меомӯзанд. Шубҳае нест. Вақте мо ба адвор мегирем, масалан таҳқиқ мекунем огоҳона, мӯшикофона, ва шубҳае нест ки ман такроран мегӯям ки ҳамин омӯзиши фалак дар боргоҳҳои ҳунари дунё, мамлакатҳои пешрафта амалӣ хоҳад шуд. шикаре ки имрӯз шашмақомро тарғиб мекунанд, меомӯзанд. Ташаккур устод азиз, ман сипосгузорам аз шумо барои андешаҳои бисёр ҷолиб. ва дар ҳақиқат рӯзи фалак рӯзи мусиқии миллии мо, рӯзи забони модарии мо, рӯзи тафаккури оламшумули ниёгони мо аст. Чунки дар мусиқиҳои фалак тафаккур, ҷаҳонбинии бобоёни мо, гузаштагони мо дард шудааст. Агар дар охири суҳбат ягон андешатон дар ман гуфтаниям ки жанри мусиқӣ ва сарояндагии фалак имрӯзҳо ба тадриҷ шукуфоӣ шуда истодааст ва аз фурсати муносиб истифода бурда ин рӯзи фирӯзро, ин рӯзи муборакро, ин як шохаи мусиқии суннатии халқи моро, миллати моро, фалакро ба тамоми ҳунармандон, сарояндагон, машоқон, мутрибон ва композиторону мусиқишиносону мунаққидон муборакбод мегӯям ва боварии комил дорам ки дар оянда ин намунаи олии мусиқии суннатии фалак боз ҳам равнақу ривоҷ меёбад ва иттифоқи композиторон дар мадди аввал тайёр аст ки оиди тадқиқот ва пешбурди ин санъати бузург миллатамон фалак ҳамаҷониба кору бор кунем, ҳамаҷониба кӯшиши ғайрат кунем ва омодаи ин хизмат ҳастем. Ташаккур устод азиз, ман аз шумо сипосгузорам барои андешаҳои ҷолиб, ифтихорангез ва таҳрикдиҳанда. Саломат. Ин бисёр муҳим аст ки андеша таҳрикдиҳанда, яъне пешбаранда бошад. Саломат. Ташаккур устод азиз ва мо низ дар навбати худ аз номи шунавандагони азизу арҷманди барномаи Авранги Хусравӣ шумо бори дигар ва дар шахсияти шумо тамоми оҳангсозон, бастакорон, ҳофизони тоҷикро бо ҷашни хуҷастаи фалак табрик мегӯем ва бисёр мехоҳем ки он чӣ ки шумо эҷод мекунед осмонӣ бошад, дунёгир бошад ва тарғибгари фарҳангу тамаддуни миллати бузурги тоҷик бошад. Саломат бошед. Ташаккур устод азиз.
شما صحبت ما را با رئیس اتفاق کمپوزیتوران تاجیکستان امیربек موسایف شنیدید. بر گوشی فلک رسد چو فریادی فلک باشد پیش شود تمام بدادی فلک در دست فلکی بر فلک میگوید توپی فلکی نه قد از یادی فلک های رفتم به کراتگی ننار آوردم آی 300 گل سرخی پنجه دار آوردم آی 300 گل سرخی پنجه دار آوردم آی 300 گل سرخ یک گلی آلو چه آی 300 گل سرخ یک گلی آلو چه آی یک دست گل از این دیار آوردم آی یک جانی شیرین از این دیار آوردم های شیرینی حرفی دهنم جان و تنم آی عطری نفسی هر سخنم جان و تنم آی نامی تو بس است در ردیف شعرم آی تا پیشی فلک ناز کنم جان و تنم آی تا پیشی فلک ناز کنم جان و تنم آی تا پیشی فلک ناز کنم جان و تنم. شنوندگان عزیز، در حقیقت موسیقی و سرودهای فلکی یک بخش مهمی صنعت ملی ما تاجیکان است. ترغیب و احتیاط کردن آن نیروی معنوی ملت ما را می‌افزاید و ریشه فرهنگمان را مستحکمتر می‌سازد. شما برنامه نوبتی اورنگ خسروی را شنیدید. آن را برایتان عبیدالله اکرمزاد و موجی گل یوسف آماده کردند. شاد و سربلند و خانه آباد باشید.